оид ба пешгирии ҳолатҳои фавқулода ва оқибати он, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мувофиқат бо вазорати маориф рӯзи мудофиаи гражданиро дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ роҳандозӣ намудааст. ин чорабинӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ноҳияи Шаҳринав ба таври намунавӣ бо иштироки роҳбарони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорони соҳа ва иштироки бевоситаи гурӯҳи наҷотбахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гашт. дар саҳни муассиса бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав ҷамъомад баргузор гашта, маърузаҳои омӯзгорон ва намояндагони ситёд оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳия дар мавзӯи роҳҳои ҳифзи хонандагон дар ҳолатҳои фавқулода шунида шуд. баъдан дар муассисаи таълимӣ дарсҳои кушод дар мавзӯъҳои роҳҳои ҳифзи хонандагон ва оқибатҳои садама, амали хонандагон ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода ва ба худ ва ба дигарон расондани ёрии аввалини тиббӣ ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода гузаронида шуд. рӯзи мудофиаи гражданӣ намунавӣ дар мавзӯи амали нерӯи ғарбӣ ҳангоми заминларзаи 6 бала гузаронида шуд. мақсад аз баргузории чорабинии имрӯза баланд бардоштани савияи донишу малакаи хонандагон, омӯзгорон ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода ва дигар амалҳои мудофиаи гражданӣ мебошад. имрӯз мо шоҳиди он гаштем, ки нерӯи ғайриабии муассиса аз иҷрои вазифаи худ баромаданд ва моро бовар намуданд, ки тамоми амалҳое ки ба зиммаи худ доштанд бечуну чаро иҷро менамоянд. бо садо додани бонги хатар, амали намунавии хонандагон ҳангоми рух додани заминларза, оташ гирифтан ва ба вуқӯъ пайвастани садама дар иншоот оғоз гашт. хонандагони синфҳои болоӣ ба гурӯҳҳои наҷотбахшу ёрирасон ҷудо гашта бо чусту чолокӣ дар амалиёт иштирок намуданд. дар ҳамин лаҳзаҳои ҳассос кормандони қисми оташнишонӣ, ёрии таъҷилӣ бо автомашинаҳои махсуси гардонидашуда ва гурӯҳи наҷотбахш ситёд оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди муассиса дар ҷои ҳодиса ҳозир шуданд ва барои рафъи оқибатҳои заминларза кӯмаки амалии худро расониданд. имрӯз дар ҳангоми гузарондани чорабинии рӯзи мудофиаи гражданӣ дар муассисаи мо нерӯҳои ғайриҳарбие ки дар муассисаи мо фаъолият менамоянд, дар чорабинии имрӯза фаъолияти хуб нишон дода, он хонандагоне ки ҳангоми сарзадани ҳолати фавқулода осеб диданд ба ҷойҳои бехавф кӯчониданд. мо бо боварии комил гуфта метавонем, ки дар ҳама маврид ҳангоми сарзадани ҳолати фавқулода нерӯҳои ғайриҳарбии муассисаи мо аз уҳдаи ҳамаи кор баромада метавонанд. дар охири чорабинӣ аз ҷониби маъмурияти мактаб, шӯъбаи маориф ва бахш оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба беҳтарин иштирокчиён ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд.